хабари хуш нашоти рубль бародаро, нархи рубль ба наздикӣ мехезад. Биёем мебинем ки чӣ қадар рубль метавонад бихезад. Рӯи анализу агар ки нигоҳ кунем ба тренди асоата, мо дани тренда слом кардагем, яъне слом шеяда тренди мо. Рӯи технически анализ мо фигураи двойной вершины усил шуда, агар ки мо немаш в райони 70-60 соотношение рубль қати доллар нишон медиҳад. Яъне ки нархи доллар мефурояд, нархи рубль мехезад. Агар ки мо рӯи Фибоначчи нигоҳ кунем, агар ки фи ба партоем баъди сломи зона, дамо нишон медиҳад также дар золотои сечение, яъне ки в райони 70 доллар мешавад соотношение рубль қати. Ва также мо дар дани зона ордерблок дорем ки ҳама як сигнал ишора мекунад, яъне ки рубль метавонад ки дани моменти 81 ай то в райони 70 фурояд нархи рубль. И яъне ки примерно ба фоиз 10-12% метавонад фурояд нархи рубль. Агар ки ба сомонӣ дани момент 130 боша, в райони 140-145 может ки рубль 150 шава дар где-то 2-3 моҳи оянда. Ҳамаш бо ситуатсияи ҷаҳонӣ вобаста. И фикри шахсии ман буд, метавонед ки фикритон дар таги видео нависед.